ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор боша, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафарғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсияро фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зиндаву сарбаланд бошед. мегузарем ба эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастед. дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи 5 ҷамоати озодагон, деҳаи Қушқия гуфтаги хулоса. хоб 4 дар хона ҳастед. дӯстони азиз, масоҳати заминаш 10 сотиқ заминай. нархи ин хонара бошад 170 000 сомониш мега. боз муомила дорад гуфтагиай. хулоса дӯстони азиз, мактабаш 1,5 километр дурай ва дарахтҳои мевадиҳандаам дорад. сорошна гуфтаги ки аз 170 000 сомонӣ арзони хуб ҳам мешавад. касоне ки аз ноҳияи 5 дӯстони азиз хонахар бошед бо нархи 170 аз номи канали мо гап заред, иншоалло ки боз савдо мешавад гуфтагиай. дар рақамҳои +7 охириш 43 ва 44 рақами ватсап дорад ва рақамҳои дастиш 900 01 50 48 қадим метавонед занг бизанед. ин ҳамияи хулоса хона фурӯхта мешавад бо нархи 170 000 сомонӣ. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед, ҳатман дар канал подписатсия кунед. инак навори хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри душанберо пешкаши шумо мегардонем. дӯстони азиз, инак мегузарем ба якумин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастед. қарор дорад дар шаҳри душанбе, дар ноҳияи фирдавсӣ, дар маҳаллаи гулбута. хоб 4 дар хона ҳастед. дӯстони азиз, гирду атрофи хона маҳкам, ремонти замонавӣ, евроремонт кардагиай, яъне ки хонаҳо нав сохтагӣ ҳастанд. 4 дар хона, масоҳати заминаш яъне ки дар 2 сотиқ замин сохта шудагиай хона. нархша 750 000 сомониш мега. дӯстони азиз, марҳамат кунед дар рақамҳои экрана. касоне ки аз шаҳри душанбе ноҳияи фирдавсӣ хонахар бошед, калидори калон, 4 дар хона, 2 сотиқ замин бо нархи 750 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. марҳамат дӯстон, занг мезанед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастед. қарор дорад дар шаҳри душанбе, дар калхози Россия, маҳаллаи соҳибкорон Д. хулоса д дар хона мебошад. хонаҳо барак ҳастанд. масоҳати заминаш 3 сотиқ заминай. ремонтҳои хуб ва замонавӣ кардагӣ ҳастай. фақат медорои зиндагӣ мекунӣ. д дар хонаи барак, гирдаш маҳкам. нархи хонара 280 000 сомониш мега. рақамҳо барои тамос баромадан бо соҳиби хона 989 99 46 17 қадим метавонед ба ҳамин рақамҳо занг мезанед. дӯстони азиз, инак мегузарем ба севумин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастед. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри душанбе, наздикии зарафшонда қарор дорад. гуфтагие ки ассалому алайкум. 3 дар хона мебошад. 4 сотиқ замин ҳастад. каничка 26 18 42 25 46 ва дигар маршрутҳо ба назди хона мегузарад. 3 дар хона, 2 та ҳаммом дорад, 1 та кухни, 1 та подвал, ҳоҷатхонаи заминӣ, ошхона, дегдонхона, овдон дорад. хулоса яъне ки ҳавзи нафтхонага дорад.
خلاصا نقشه برادر عزیز 540,000 سومانیش میگه. مرحمت در رقم نور اکرانه میتونید زنگ بزنید و معلومات انیقتر خانه را از خودشان دسترس کنید. خب دوستان عزیز، دیگر ایداری ما خانه فروشی قرار دارد در شهر دوشنبه، گفتگی که در طرفهای قراتگین بالای دوم کوچه. خب سه در خانه هسته دوستان عزیز، سه سوتیق زمین، آب سوید پستایانی هسته. خانه دارای سه حجره، کلیدار و نه می باشد. شکاتورکا، стяжка, шпаклевка кардагӣ монтажи замонавӣ дорад. нархи хонаро 350,000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, дар рақамҳоро экранда метавонед 902 33 10 23 қади занг бизанед ва маълумоти аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ, хонаи заминӣ дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои поёни корвон, яъне ки заправкаи Фирӯза қарор дорад. хона се дар хона ҳастаи дӯстони азиз ва 4 сотиқ замин. дар 4 сотиқ замин сохта шудааст. гирду атрофи хона маҳкам. нархша 370,000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, касоне ки аз поёни корвон хонахар бошед, хона яъне ки дар камтар нависагӣ бошед, бо нархи 370,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. рақамҳои соҳибхона 988 71 71 01 қади метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, дигари эълони мо хонаи фурӯшӣ хона коробка мебошад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳ Мансур, болҳои 9 километр. хоб дорои ба 4 дар хона ҳастад. дӯстони азиз, масоҳати заминаш 6 сотиқ заминаи срошна пулдаркора фурӯхта истамаша бо нархи 250,000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, рақамҳо барои тамос 908 70 48 84 қади метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ба хотири меҳнати мо ҳатман яктаи лайка бизанед ва дар канал подписатсия кунед. зиндаву сарбаланд бошад. ҳазор раҳмати калом барои дастгиритон. ва дӯстони азиз, инак ҳафтумин эълони мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар Гипразим, яъне ки квартираи фурӯшӣ аст дар Гипразим. такхона, сокони этаж, полу подвалда қарор дорад. якхонага 35 квадратни метр мебошад. дом гуфтааги ки худаш 6 этажа ҳастай. хона под ключ тайёрай. медорои зиндагӣ мекунӣ. хоб дар сокони этаж гуфтем техпаспорт дорад. суроға пушти деҳқонбозор назди бозори вориси Сомон. пушти мактаби рақами 91. нархаш 208,000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, марҳамат метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, касоне ки аз шаҳри Душанбе, яъне ки квартираи сехонага дархост кардагӣ буд, ина марҳамат. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи яъне ки дар тарафҳои Зарафшонда мебошад. доми Бек Сабур, сехонага 83 квадратни метр мебошад. хона ремонтҳои замонавӣ дар 11 ошёна ҳастад. дӯстони азиз, нархи ин хона бошад 500,000 сомониш мегӯяд. касоне ки аз тарафҳои Зарафшон, яъне ки аз доми Бек Сабур квартираи сехонага гуфтагӣ бинен, марҳамат бо нархи 500,000 сомонӣ фурӯхта мешавад.
дар рақамҳои экрана метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, инак мегузарем ба нӯҳумин эълони имрӯза. Квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино. Духонага 48 квадратни метр мебошад ва нархи хонара 355 000 сомониш мегӯяд. дӯстони азиз, касоне ки аз ноҳияи Сино хонахар бошед, яъне квартирахар бошед, бо нархи 355 000 сомонӣ сурошна фурӯшӣ. Рақамҳо барои тамос 988 88 91 39 қадим метавонед занг бизанед. дӯстони азиз, бахшиш аз ҳаматон ки рости гап камтар мушкилӣ дар микрофон шудагӣ буд. Барои ҳамин хотир мо ба микрофон қад запис накардем. иншоалло ки навбарҳои ояндара ба микрофон ба качествои хуб баҳри шумо пешкаш мекунем. ҳазор раҳмат калом барои дастгиритон. ва дӯстони азиз, дигари эълони мо квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Рӯдакӣ. Хона таъмири нав, ремонтҳои замонавӣ, ҳоҷатхона ва баняш алоҳида ҳастай. Духонага 66 квадратни метр мебошад. Дар 10-ум ошёнада қарор дорад. хоб нархша дӯстони азиз 520 000 сомониш мегӯяд дар назди электросвет хулоса ҳам тарафҳо. нархаш 520 000 сомонӣ. марҳамат метавонед дар рақамҳои экранда муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, ин охирон эълон ҳастад дар навори имрӯза. Квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино. Духонага дар 1-ум ошёна ҳастай. Дом худаш деэтажа ҳастай. дӯстони азиз, нархша хулоса 260 000 сомониш мегӯяд. Духонага гуфтем 50 квадратни метр дар 1-ум ошёна. хона ремонтҳои хуб, нархаш 260 мегӯяд. дар рақамҳои 988 99 92 93 қадим метавонед занг бизанед.